Салом алейкум, дӯстони азиз, хуш омадед ба саҳифаи мо. Дӯстони азиз, ма Рамазоно чӣ хел гузаштестед? Мо чӣ кор бор кати машғулем? Аз саҳар то бегаҳ кор дар ширкати Атомӣ, одаморо регистрация кунӣ, доставка, як гала пешравӣ. Ана касоне ки мехоҳед линияи худам, фақат мегӯям, не реклама да, не мехоҳем қати худтон кор кунем, на номерои ёр ва хусият ана бинависе, оиди кор ман шуморо регистрация мекунам, қатитон кор мекунем. Ана хубии кори Атомира ман даҳҳо бор гуфтагим, ки расходи зиёд надорад, расход нест, фақат дер мисол ойлик дам бирое, зато бисёр расход намекунем, бо расходи кам маоши нағз да мебироед. Духтаро, барои чӣ одамо Атомира дӯст медоранд кор кардан? Ногуфта намона, ки шумораи ами одамое, ки дар ширкати Атоми кор мекунанд, 40 миллион шудагия. 40 миллион одамо аллакай дар ширкати Атоми кор карда маош мегиранд. Шумо низ метавонед яке ай ҳамин одамо шавед ва дар командаи мо биёен, ҳамкорӣ кунед. Ман шуморо корро меомӯзонам, беҳад кори осона. Дар хона шиштаинам, як ҳафта шид, ман фақат уборка корум. Ана вақт ма ҷудо мекунам, саволро ҷавоб метам, заказҳоро мегирам. Ана духтарако, нигоҳ кунед, ки ман ай ҳамин якум то имрӯза чанд пул кор кардагим дар ширкати Атомӣ. Шумо низ метавонед дар хона шишта анамхел маошҳо кор кунед. Рақамҳои рӯи экранда бинависед, телефонҳои майёр ва хусусият, ва ҳамкорӣ мекунем. Ман шумода кори ширкати Атомиро нишон медиҳам. Гули армони қалби мо ба домони ватан рӯяд. Ватан фасли баҳори бехазони гул ба домон аст. Ватан пушту паноҳи мо, ватан мавлудгоҳи мо, ватан шаҳри Душанбеву Ҳисору Рашту Хатлон аст. Ватан руди Зарафшон, ватан лаъли Бадахшон аст. Ватан ишқу ватан модар, ватан авлодтар аз ҷон аст. Бимонад ваҳдати мардум ба зери домани анҷум. Ватан ин маншаи ваҳдат ба зери чархи гардон аст. Касе ки дарди меҳанро надонад, дарди ҷони худ ба ҳарду дидаҳои ишқбори мо на инсон аст, на инсон аст. Ба зери парчами сабзу сафеду сурхи ӯ шодем. Ватан нангу, ватан ору, ватан номусу виҷдон аст. Ватандорӣ чӣ хушбахтист, ба бахти хеш. Дӯстони азиз, и зимистон нав омад дар Душанбе. Ира бинед, чӣ хел барф бурдиста, ях, ҳаво ях. Офиси мо ҳам на чандон гарм аст. Дӯстони азиз, ма ай Москва омадму, барфо сар шид дар Тоҷикистон. Ма ай Москва омадму, бесветиё сар шид. Дига постоянно хунук буд як ҳафта, ина то ба ҳоло свет нест мода. Ана дӯсто, аз дастае ки свет нестай, мо як соат, 2 соат вақт меёбем, ҳама каса шитагим, тез як кас монтаж кардаста, як кас реклама, як кас чой хӯрдаста, дар рӯшанӣ ай момент истифода бурда. Ана баъди и чӣ бугум, бесветиҳо, ки то ҳозира давом доранд, чӣ шид? Борои ма ай Россия омад, расид, мардумда тақсим кардем. Хай, буд ягон недостаткҳо, ҳамаша барқарор кардестем. Баъдан, дӯстои азиз, навигариё бай пеша одамо хаб кардестем. Ма ай болои видео овоз запись кардаистам. Дӯстони азиз, мо да ҳеч ка подарка намекард. Кӯдакои мо ай ҳози подаркаҳоро рӯӣ кунен. Шарафда я духтар подарка кадай. Анака Шараф вайда бояд подарка кунад. Я мишка гирифтум, я шоколад. Самая грязная машина в мире. Навак ма тарафи хона мерам. Дӯстони азизи, мо гараж монда навигарӣ каданем. На ин мошина нигоҳ дорем, ҳа. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think the Дӯстони азиз, ман ами эффект зурае. Инҷо тасб сирхтишон. Ана, дӯстони азиз, мо мошиноро рафтем, дидем. Пас ки ана баъд авторский права мегирам, ман миллион сум мегӯ, ютуб кор мекарда бошум. Мана маъқул шуд, не ки ана шумо медонед, ки авлод чанд каса мера мошин харид, э вайрон мешава, як гала бензин мехӯра, хам хали масъалаҳо. Ман гуфтам, хай, фикр мекунем. Хай, ман оқа дур нест, офиси ма як қадам раҳай, чанд, 5 километр ё ки 7 километра офиси ман, 10 километр даже нестай, 10 километра. Километра намедонӣ? Мақсад ки бензин бисёр мада чита кура, ма ягон син дига нарав. Ана барои мин, дӯстои азиз, илм хали хариди нав каданем. Ун мошинма мо моҳи декабр харида будам. Бисёриё гуфтанд ки а, кстати, Манижа ҳам мошин харид, табрик. Ана биёре, худа қандомоне. Ана баъд чӣ мега, қандон тамом нашида, ман видео кунам. Кстати, Манижа мошин харид, табрикш кардем. Медонед, чӣ харида? Маленький компактный Тойота Приус гирифта. А влог олмо. Баъд, короче, хушрӯ, рангаш хушрӯ, ай пеш надидем. Шаволи гуфтем, Манижа, мошина кай мешӯем? Ифтор гуфту хаб кард шуда. Комментариёш да бинависен, ки ифтор чӣ шид, мо қади рухшонжда дорем. Хулоса, вая мошин гирифт. Ман гуфтам, ки мошин ман мефурӯшум ин Мерседеса. Ба бо фикр кардам, ки ман ира қариб 11 000 доллар харидагиюм. Ҳозир нархи мошин камтар паст шудагида, кризис шудаги. Ҳо, гуфтум, не, мошин ма намефурӯшум. Гуфтум, мошин ма фурӯшум, чӣ фоида? Хай, ба мошину мегаштум. Не, гуфтум, мошин ма намефурӯшум, мошину места, ята дига мегирам. Гуфтум, ин мошини внедорожник. Хулоса, ман гуфтум, ки мошин, ама мошинфурӯша қатиами бачаҳои ҳеварум ҳама каса рафтем. Мошинфурӯша гуфтум, ки гарантия мети ҳами мошину да мотор патор коробкашда гарантия метум, гуфт. Амрон гуфтан, оли сарсума наша камтарак бес, гуфт. Ман гуфтум, мефурӯша мошинча, мошинш мада вақла намефурӯша, ҳеч кам мегада я минус хали мошина. Хай, вақт гуфт, оли бестем, гуфт, я 2 рӯзи дига неки бало будиян ё лабаоиш камтарак хеле ҷах буд. Баъд имрӯз ман гуфтам, ана мошина фурӯх, ман нахаридам. Ҳозир мерем, гуфт, даҳамуҷиай мерем, лабавоиша алиш кадестиям. Ман гуфтам, тамом, лабавоиша алиш кадиям, чи фурӯхтанша ман мондум. Не, пагаш мерем, гуфтам, сразу бояд нахарӣ, пагаш мерем. Ха, шуштагӣ мондагӣ, так что мараш дора. Дӯстои азиз, хай, бо харидим, шумо да видео мекунам, мебинед. Ирӯзаш да ҳама хайр. Хай, мегум ҳаматон да, ки Рухшон наконец-то сторисша бикунад то видеоҳои оянда.